15 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Дарвоз корхонаи истеҳсоли макарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рателпастаро ифтитоҳ намуданд. корхонаи истеҳсоли макарон дар партави иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди саноат бо мақсади таъмин намудани бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти хӯрокворӣ аз тарафи соҳибкорони ватанӣ бо 12 ҷойи нави корӣ таъсис дода шуд. аксари кормандони корхона занону бонувони маҳаллӣ мебошанд, ки қаблан хонанишин буданд. дар корхонаи нави саноатӣ аз навъҳои гандум ва орди аълосифат бо шаклҳои гуногун беш аз 10 намуди макарон истеҳсол шуда дар борхалтаҳои аз 450 то 900 грамм бастабандӣ карда мешавад. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 3,6 тонна макарони босифат мебошад. корхона имкон дорад, ки дар як моҳ 75,6 тонна ва дар як сол наздики 1000 тонна макарон истеҳсол намояд. раванди истеҳсоли макарон тавассути хатти муосири технологӣ аз тайёр кардани хамир ба шаклдарорӣ, буридани маҳсулоти хом, хушк сохтан, ҷудо намудан ва бастабандӣ кардан иборат мебошад. ин раванд давоми 45 дақиқаро дар бар мегирад, ки дар натиҷа макарони аълосифат истеҳсол мегардад. масоҳати бинои истеҳсолӣ 350 метри мураббаъро дар бар гирифта, дастгоҳу таҷҳизоти корхонаи навбунёд аз ҷумҳурии мардумии Чин харидорӣ ва насб гардидааст. пеш аз ҳама мехоҳам миннатдории худро ба ҷаноби оли пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, ки сол аз сол ноҳияи мо пешрафта истодааст. бо дастгирии муҳтарам ҷаноби олӣ корхонаи нави саноатӣ бунёд мешаванд ва имрӯз боз як корхонаи нави саноатӣ бунёд шуд, ки иқтидори корхона дар як соат аз 250 то 300 кило макарон мебошад. 12 нафар коргарон кор мекунанд, ки 6 нафари онҳо занҳо мебошанд ва 6 нафари дигарашон мардҳо, ки бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. раванди тайёр кардани маҳсулот 45-50 дақиқа мебошад ва барои тайёр кардани таом 10-15 дақиқа лозим аст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рателпаста дар ноҳияи Дарвоз аз зумраи аввалин корхонаҳои саноатӣ аст, ки ба истеҳсоли макарон шурӯъ намуд. ин намуди маҳсулоти ғизоӣ ивазкунандаи воридот буда талаботи аҳолӣ ба он зиёд мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ аз имкониятҳои корхонаи саноатӣ ба сифати маҳсулоти хӯрокворӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, ҷиҳати афзоиш додани ҳаҷми истеҳсолот ва ба содирот баровардани истеҳсолоти ватанӣ ба масъулон маслиҳату тавсияҳои судманд доданд.